Сари поворот гашт, ду мошини сиёҳ, медром подъезд, ду бузбалаки лакшон бастагӣ таи чашму синяк. Мега, мора шинохтӣ? Иқа нигоҳшон кам, туй даёдам зад. Ака, шумора ман не, Сугун Ҷалилов зад. Ба хуби шеф файрод дорад, даша да дасту наздикат нарушника барова. Дасти чапи ма, дасти рости ӯ, ду мардака нарушник ранги шук-шук. Биромада берун, дига кор надора. Баъд явлоди паш мегӯй, дига беғаз домодкорӣ ҳамн кор надора. Баъд чӣ? Баъд ҳичи. Баъд расидем пости сорта, гая ҳамон қати ман кард мошина нули камон қати. Яке мега, ай бахи 84-а, шумо да ҳама вақт зелёный свет ам пура. Э гаи, э гаи, да ҳамиҷоам ягон фоидаат нест. Крокодил ханди, дааш парик протез. Хайрози ай пеш худум ҳарчи ҳарчи гуфтест, авдуне ки менависем, бо айвон мешавад. Бо сар мекунам, сар мекунам рэпои гизалара, просто дилам одам месӯзад. Сообщениҳои беона беона омадеста. Баха 84@mail.ru, ана почта олам кор кардеста компютери мада. Ҳама каса ассалому алайкум, обод бошем. Чие? Баъди нағза адною, ҳама каса хуш омадем. Любой хизмат шид, бинависен ҳамҷа. Шумо худтон зурем просто. Ман бораи подписчикон гап мезанам, ҳаматон бародарем. Респект ҳаматонда. Худованд ҳама вақт дилои беғам дошта бошем. Боше, не, родной, ма қабайт бинависам, ки қад шумо гап мезанам, баъд вообще кор намекунам. Мефурам, агар не қадтон чахчах кунаму. Ози адад тема тенҷ кунам, авда баъд бигирен мошинчо.